Ассалому алейкум бародарони аҳлистон, мухлисони реп ва имена барои мухлисони ака Шаҳбоз. Акаҷон рости гап яду пешниҳода пеши хитон гуфтем ку ҳами кора якам тараи назарш мегзаштина як кор бор як бухабар мешиден охи. Рости гап ака батла эълон кардин хитон чанд қапаиш як дутя 6 моҳ пеш худо дурӯғ накна капи репи шумо буд. Ми ютуб фақат медромади ответшон барон ответ исмаил ва ғайраҳо буда. аҳози чӣ хел ишта акаҷон ки рости гап вақти визовта қабул кардан ки ҷои гум иштаге ки ягон дарак неста ҳами батла кардани боши хай я исуса я фикрша ку охи кардани нести батла бугу ки хай нашид батлад мишид бачо и одамо ҳама бовар ки ҳами хитон ажра доран охи вайса паинкои шумо ҳамаш принимат кардан визифи хито охи хито видеошам ба фикрам дидагӣ уже ё ки фикр карди неси нашути ё фикр карди метарси чӣ хелие ки Москва гуфти пеши дядя Рустам Калмиё наёмади охи ишан ямо гузашт охи чӣ гап хар ҳа лоху пуст гап зесте охи дигар русти гап шумо да ответ додеста ҳеҷ гапша нафаҳмидестем сабабша чия каданиши хай бугуҳо мешав батл аниқшко охи одамо тукас радад мекунанд охи пешти батли тед чанд қа время гузашт охи Москва да мешава нашидеста ақаллан видео бубро дават барон да тедте ки о бугу мешава визита ма хай қабул кан фалон чиста фалон рӯз даже видео обращение ки есть поле ютуб грехтаги даже не да инстаграма не да прямой эфир ягон ҷо да найдестем та шона бугу витера бихуна. Салом ғарибӣ агар батла нагзара ҳам трекаи ошиқита давом битем ва мухлисои репои ошиқитем. бача кай Шаҳбоз мо мухлисои хитонеме иншоалло боварӣ дорем фақат кача дорен бача иншоалло ҳасти боварӣ дорем ки бо муваффақият мебуришон бигӣ ба худо бача чӯ мекунӣ така даниши хай барда як видео ка ақаллан партам бубинам мухлисот камтара дилшонахи гарм кун майли накани шумо бугу ки хай меш намешава ҳеҷ ка мухлиста бояни бати уже ты бридагӣ ҳисоб мешава ина эша буфаҳмавед набро агар ишаша нафаҳме як палубом ҷаша уже хит карди ки дар то ҳисоб ба мисли шумо ягон репер хеле мухлиси бисёр надора хай бохи салмат боши хай барда гап зохтай хаб кай дарах муштай бale чӣ рӯз ягон суханаш ки заводидиш кина кама гӯш ка акайшон ҳам бачаҳои ғариб кор мебуранд баҷои хоб кан ютуб медаранд ку акайшон бировар ягон чиз набирова агар батл гузарондан набоши ака ҳам репои ошиқит хондан биги ҷура доим бием бинем да ютуб ту хеле каш шашнаки ина имрӯз ина пага ина рӯзи дига ҷура бигирен зуд сабр кунемш кадани набоши админ чика бугу ки накадам ма бои додам дарши трекота хондан биги ҳам репои ошиқит ҷонона роста мега респект ба ҳамаи бародару яки бардарояш замегум неки илтимоси мо просто так ҳамин видео кем кам бина неки ақурат ақурат бародаро хито падар дорен модар дорен хоҳар дорен ака дода ишам ба сатон бирасонем бародаро ки якум видеообращение мо мебишад ки ба шумо масалан ирсол менамоем да барои то қакай Шаҳбоз шонем си ягон кас да душманӣ нестем мо саростима кардем ҳамчиза ки ё бикуна ё админит куна трекаи ошиқиша бихона воқеъ дар паноҳи худо бошӣ намак ғарибо